салом алейкум тамошобинон. созе нағзани саломатиё хубай духтаро ҳамқа нуқтаи савдои заринда новинка бисёр омадай. ҳози омадагием наворгирӣ ҳози якта ба якта ман шумода нишон метам. ҳамаша ҳам аксия доранд, ҳам новинкаи фасони фасон овардагианд, ҳам двойка, ҳам кирта, ҳам болопӯш, хулос ҳамаи чи ҳаст дохи бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза мешава. иҷа 3-ум қатор рақамашон ҳаст. духтаракоё чизе ки дар навор намебинен ку шумо нависен, шона сураташам мепартоянд, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. ва духтаро ин модела бинен иқа хушрувай пашифи Дубай айда ётон боша ҳами 800-900 маш буд. ҳози ина копиялюксуш биромадай нуқтаи савдои заринда бо я намуд расветко дора. духтаро ира бинен 280 сомон ҳамқа фасончай. ҳози ай пеш маш мода сангчоша нишони тим духтаро нигоҳ кунен. ира бинен хучихи хушрувай блескаш наомадаст ай афсус дар навор, леки шумо ко ай пеш як бор биненда ошиқи анами двойка мешавен. аҷоиб хушру 280 сомон расветкоша бинен багати фасон хушру каседа дар корай нависен. духтаро навор да хушру найда бошен хичон шумода сурат мепартоян, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен, дастафкатон мекунан. омадани бошен биёен духтаро и калични биёй ва и талхабарг. хулос ҳамаи цветош фасонай сиёшам дора, кабучам дора, расветко бо ай пеш зури бадан хушруи бадан 280 сомон. размерош боша ай чанд то чандай? ай 48 то ай 46 то 56 размер ҳаст. духтаро ина марамат ба ҳазур интихоб кунен, дастафкатон кунан. духтаро пушаймон намешавен. бори новинкаи медонен ки бори нав якум бор ки омад ҳама вақт ҳама тарафа хушрувай. хулос дер накунен, дархост кунен. ана двойкои турецки омад. духтарако дар нуқтаи савдои зарин нигоҳ кунен чихе хушруча чанд та расветка дора. размерошон стандарт ай духтаро то 52-54 мешава. и расветкора бинен охи 350 сомон турки тоза инамхе мелки инамхе вай дора диден вязка. аҷоиб хушруча ай материалаш ина каседа дар кора ё ҳичи намешава. на материалошон хушру турецки нависен даррав дастафкатон кунан ё ки хитон биёен ай пеш тамошо кунен. духтаро боварӣ дору маъқултон мешава. фасони бадай нигоҳ кунен охи ишаишда хушрувай ҳам расветкош ҳам моделаш. анами хел королевский велюр омадай двойкои фасонош хушругиша бинен охи чанд та расветкаи духтаро ира мешава ки юбкашам дига чикати пушен, болопушам дига чикати мепушен. беҳад хушруча 350 сомон. размерошон духтаро стандартай тақрибан ами ай 44-46 то 54 мешава. нигоҳ кунен расветкоша чиқа расветкачиҳои фасон и юбучниё ҳози модаяй ина марамат брючниш буд. ҳози бо юбкагишам омадай двойкора. успед кунен духтаро нуқтаи савдои заринда новинка омадагиай. беҳад варианти хушру барои нами ҳози сезони ҳозира. хулос зимистонда мешава бопушен ғафсакай. королевский велюр чихеле гуфту материалаш блескаш аҷоибот ай пеш материала. ана духтарако касе ки платья пурсидаги буд платьишкои фасон омадай нуқтаи савдои заринда турецки ан духтаро дарозишон на французский длина 3 та расветка дора сафед сиё бежеви. шумо нависен шона бо сурат мепартоянд, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. нархшон 250 сомонай. и платьишкои ами осенни висенни зимни ҳамашда мешава. материалаш аҷоибот хушручай. хулос ина бисёриё мепурсанд ҳамхели моделора современный стилам навор гирен гуфта. нуқтаи савдои заринда омадагиай духтарако метонен дархост кунен. ана и вариантам хо хушру духтаро королевский бамбук да омадай. чашми зулайхо нигоҳ кунен. варианти беҳад хушруча метавонен дар тӯю дар ҷашнҳои хурсандӣ пушен. духтаро касе анамхе куртои фасон кофтеста буд марамат. ино ҳамаш пашифи Дубай медонен. духтаро куртои ҳамо 1500 сумара моделош дар королевский бамбук. нархшон 280 сомон. размер ай 46 то 58 астай, леке апоиш аст пуш метонен шумоям заказ кунен, барое ки балшмерка 58-60 мешава. инчунин ҳастай анаи фасонаш. и фасонашам хушру модели скромнитар хоҳед. ина стойка воротник аҷоиб хушру иам 280 сомон. духтаро ҳам қарасветка модель бисёрай. шумо нависен шона дигароша суратора партоян, ба ҳазур интихоб кунен. даррав дастафкатон мекунан. агар ки хитон омада натонен қабоӣ метова фасон метова модел. ана дӯстони азиз
двойкаи фасони ба двойкаи хушрӯи бад омадай дар нуқтаи савдои зарин. Духтаракое ки киртои базви кофтеста буден нигоҳ куненда инами двойка худаш нархи киртаи базвиай, лекин кожинка шумода падарка меафта 280 сомонда шумо метавонед анамхе двойкаи хушрӯра аз нуқтаи савдои зарин харидорӣ кунед. Сиёшам аст, бежвишам аст, хулос ҳамаи цветош ҳастай. Мешава кирташа ҷудогона пӯшен дига чизо кати, мешава кожинкашам пӯшен дига чи кати. Кожинкаш бо ҳам материалаш фасончаи мулоимакай. Бисёриё наи шохако ҳастанд ко айвай нест качествои зурай кожинкаш. Бо биён як бор хитон айпеш биненданги эка кожаҳои туркияй. Ира бинен охи. Агар наворда хушрӯ наида боше нависен сурат мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Ана духтаракое ки спорт стил пурсидаги буден нигоҳ кунен спорт стилои фасони хушрӯ омадай материалшон мокри вилветай капшонкадор то 60 пуша размер ҳастай. Марамат биёен айпеш бинен ин расветкоша бинен охи духтаро стилора бисёр духтарако мепурсан. Ина марамат ҳозир сезони ҳамияй метавонен дархост кунен хушрӯае бо расветкош. Дархост кунен дарав шумода доставка мекунанд. Омада натонен духтаро доставкатон мекунанд. Ё ки наворои мада хушрӯ надида боше нависен сураттон мепартоянд интихоб кунен. Ҳам расветкош, ҳам фасонош аҷоиботай. Ҳозир материалша айпеш нишон тимда духтаро марамат ина материалша бинед инамхе мокри вилветай. Хушрӯа ин материал ҳичи намешава сезони анамин материалай. Хулас дархост кунен духтарако. Духтарако анаи хел бо тройкош омадай ҳамқа тройкошам фасон то 54 ҳатто то 56 ам ин размер мешава. Аҷоиб хушрӯчаи хел тройка бисёриё мехостанд менависанд ҳатто ки тройкаи фасон диден навор гирен. Ина марамат нуқтаи савдои зарин да омадай королевский велюрай материалаш хушрӯай. Бо биён як бор айпеш бинен 350 сомонай бинен чихе стилни хушрӯ культурни гуфти гапо метова размеро ҳастай. Мана ира бинен занҳои азиз иқа хушрӯ иқа зебанда модели новинка дар нуқтаи савдои зарин оригинал шай копия-люкс шай гуфти гапо аммо 1,5 ҳаст ко анавае копия-люксш омадай нархаш 280 сомон мешава ки бантикша бандед мешава бе бантик пӯшен. Хулас ҳамқа хушрӯй бо расветкош фасони бадай королевский велюрай материалаш аз ин сиёшам ҳаст. Анаи модель бо хушрӯ диден духтаро сангчош бо ҳамаш сангои оригинал. Ина санга диден духтаро чихе хушрӯ материала диден чихе блеск метия. Хулас нархошон 280 сомонай размерошон ай ҳами 48 то 58 ҳастай. Ба ҳазур дархост кунен дарав доставкатон мекунанд. ира фасониша бинен охи сезони аминош диден ами болопӯшакора ядша мегирен мепӯшен мегарден. Марамат нависеншона. Ана духтаро касое ки интизор буданд киртои ҷинса марҳамат борои новинкаи нуқтаи савдои зарин омад 330 сомон. ҷинсора хушрӯгиша диден чанд та расветкаяй чанд модел омадагиай. Баъд хубишияй ки духтарако ай ҳами 44 сар карда то 60 размер омадай. Успед кунен духтаро ҳозир бори новинкаяй ҳам расветкош ҳам размерош ҳамаш ҳастай. Нигоҳ кунен фасониша ҳамаш бо ҷинсои хушрӯай диден стилои модни стилои фасон нархошон 330 сомонӣ. Пешакоша диден гилош ҳамаш вишивкаяй сангчош тозаянд духтаро шушта шушта мепӯшен ҳичи намешава. То 60 пуша размер ҳастай. Чихеле гуфтум ай ҳами 44 пуш то 60 пуша шумо метавонен ки размер биёвен. Успед кунен духтаро бори навай чихеле гуфтум ай ҳамаи стилош метонен ба ҳазур размерораву расветкора биёвен. ира бинен охи бо и остинакоша бинен и фасонакоша бинен чихе хушрӯвай. Ина 330 сомон куртаи ҷинси фасони турецки. Касе ки двойка пурсидеста буд марҳамат 260 сомон беҳад хушрӯ аҷоибот бо арзон мешавад 260 сомонай бо арзон мешава. бозори Корвон тарафи Тилобозор ҳафтум дарвоза духтаро сеюм қатор расветкоша бинен то 60 пуша размер ҳастай. Ина бисёриё размерои калон мепурсанд. Ина мистил то вая ҳастай то 60 размер дора. Материалошон королевский бамбукай. хушрӯи материалошон шушта мепӯшен ҳичи намешавад. сезони амино омадагиай духтаро успед кунен ҳози бори навай ҳам расветко ҳам размерора ба ҳазур меёбен. баъд ҳози конам хеле брюкои кушод бисёр двойко надоранам хеле брюк. лекин шумо метавонед аз ана модель харидорӣ кунен. бинен брюкшам хушрӯ хичам аҷоибот.
انا دخترو باز یک کرتای فاسونی سپورت ستیل نگاه کنین چه فاسونچای هم قخشرای ماتریالش دخترو اینا کسی در کارای رزمیرشون ای 44 تا 58 هستای نرخش 250 سومون اینا نرخش هم نرخ بهترین بای رسویتکاش نمیگن همین قرسویتکا چای خشرو داره ایشش دفاسون ایشش دفاسون نرخشون 250 سومون دخترکو اگر نورد خشرو ندیده باشه نویسین صورت میپرتوین انتخاب کنین در و دستافکتون میکنن اینا سیاهشم بده دیدین цвети расцветка сюшам هسته اینا ماتریال شدین چه خیلی خشروای ماتریالش دخترو مرامت успет کنن باری نوینکای هم расцветка هم размер حاضرش ده هسته انا این مدل نگاه کنن همین چند نمودش برآمده این نقطه سودای زرین ده اومده این پیشش شده میشه دخترو به حد خوشرو چند تا расцветка داره ماتریالش کارالевский ویلور فاسونای ماتریالش نرخش باشد 280 سومون مانا اوریجینال کاسه در کورای کپیا لوکس اوریجینال دخترو مرامت میتوانین درخواست کنین دستافکتون میکنن نگاه کنین آخه چند تا расцветка размеру то 60 هست دخترو مانا расцветка را چطور دیدستین چقدر расцветка چوی خشرو ماتریالش عجایبات نرخ 280 سومونی انا تماشابینان عزیز انم خیلی سپورت ستیلوی فاسونی دیگه شم اومده عجایب خشروچاین تنه دا بینن اخی با چخه زبنده نرخشون 250 سومونی چند تا расцветка داره از دیگر расцветкاش هم نشون میتیم تا 60 تا размер هست دخترو مرامت خویشمندان نویسین اینا سبزش هست کابوتش هست کابوتش جنسوفکاگه نگاه کنین رنگ جنس میتوه 250 سومونی به حد خشروای ماتریالش هیچی نمیشه و شوشته میپشن دخترو چه خیلی میبینین مدل ده بینین چه خیلی زیبنده فاسون خوشرو میسته انمی سیزانی دویکای خوشرو هم آمد دخترکو مرامت نگاه کنین همین قدویکا بسیار آورده این نقطه سودای زرین همش با خوشروچن رزمیروشان تا 56 58 درست میگیره نگاه کنین این مدلش آستیناشون ریزینکاگیه از با دیگر فاسونش هم نشون میتیم اوکراشنیا داره سانگچوش دخترو نگاه کنین سانگچوشون همش نمخه اوریجینال ای پیش بوم خوشروای که ماتریالشون کارالевский بامبوک расцветкошон расцветкои беҳад фасон ина ин фасон шадидин алакай остинакош вай дора украшения дора остинош дига хелай моделиш ина нархшон 280 сомон хоҳишмандо метавонен дархост кунен инам хе брукакошон кушотаки фасонаки хушру беҳад хушру рафтеста идвойко дархост кунен дарав дастафкатон кунан наворда хушру найда бошен нависен сурат мепартоянтона ба ҳазур тамошо карда انتخاب کنین انا زنهای عزیز کسانی که خلات پرسیدگی بدید خلات های فاسون خلات های دراز خوش آمده نرخشون 250 سومونه تا 60 تا размер هسته کارالевский ویلورای ماتریالش اینا با расцветкаهош دیدین расцветкаش شایش دخشروی شایش دخشروی هم با آدم زیبای نگاه کنین آخه چه خشروچاین اینا دیدین نرخشون 250 سومون برای معلومات بیشتر رقمشون هست نویسین دخترا با شما دا میفهمونن دخترکا نگاه کنین ای دویکاش هم فاسون خوشرو اینا نگاه کنین ستیلش چه فاسون چه کپشون که دارای نرخشون 250 سومون ماتریالش با هم خوشروی ای расцветкаش با نمیگن расцветкаش که عجایباتای تا 60 تا размер است میدونم که خیلی دویکاچو بسیاری میخواهند داشته باشن پس نقطه سودای زرین بیاین دخترو اومدن نتونن نویسنشونه دستافکتون کنن تا 60 تا بسیاری размери کلون میکوون نیسته لیکن ایجاده هست دیدن چه خوشروی با منه размеракои фасон расцветка модельои хушрӯ танҳо дар нуқтаи савдои зарин бо нархи дастрас با خواهش زیادی подписчико با خواهش زیادی دخترکو مرامت در نقطه سودای زرین انا میخه کرتاپوچوی فاسون اومد این расцветкаш ببینین خود چه расцветкای خوشرو مدلکای فاسون 180 سومونی دخترو ماتریالاشون کارالевский мраморай عجایب خوشروچه از اینا ما پاپلین شما نشون داده بودیم حاضی اینا اومد انا میخه کارالевский мрамораш سیزونی حاضی میتونن که پوشن زمستون دایم بازور میپوشن نرخشون چند سمای؟ ها 180 размерشون
از 46 تا 52 размер ҳастай духтаро марамат 180 сомонай омада ай пеш тамошо кунен боварӣ дорам ки маъқултон мешавад духтаро инаи сафедша бинен охиём қа хушрӯ метова мана беҳад духтаракуда зебандаяй дархост кунен дарав шумода доставка мекунанд хитон ки омада натунен дарав доставкатон мекунанд ира бинен иша 18 фасон иша 18 фасон беҳад зебанда бисёриё анами халатҳоро интизор буданд марҳамат ина халатҳои фасон омад халатҳои дархоститон духтаро то 58 размер ҳастай ай 48 то 58 размер ҳастай 280 сомон пури сангай нигоҳ кунед чӣ хушрӯй ай халат ина двоикашам омадай двои айзону поёнай дарозиш диден ина мудуш худаш то қай то заминай и айзону поёнай брукушкати ишам 280 сомон размеро ҳастай духтаро ай пешам қа хушрӯ метова багати гуфти гапо бои нависен доставкатон кунанд духтаро духтаракои най хеле двойко омадаи стилои турецкий дар нуқтаи савдои зарин нигоҳ кунед маладюшка бисёриё мепурсанд марамад омадагиай хушрӯча 280 сомон аз ин расветкош ҳастай мана сиёҳш ҳастай сафедш ҳастай ҳам размерои подростковӣ да мешава ҳам ина духтаракои харобак дам ба ҳазур мешава хулас нависен 280 сомон ана баъд ҳози як намуд платья омадаям қа хушрӯ ҳамино даётам боша ма турецкиёша фетезаша нишон додагим 500 сомонай анаи вайш копия люксш омадай материалшам қа хушрӯ нархаш 250 сомон ина расветкош духтаро хеле платьишко бисёриё мепурсанд марамат метавонен дархост кунен мешава ҳамчун платья пушен мешава ҳамчун туника пушен инам хеле фасонак размерои хушрӯ дора дар нуқтаи савдои зарин омадагиай инчунин тамошобино акция рафтестай киртае ки двойкае ки хичон пуштагиан диден духтаро чихе хушрӯчай инора акция кардан 180 сомон чандта расветка дора ҳозина дигар расветкошам нишон тием диден иша ишта хушрӯ иша ишта хушрӯ расветкош фасони бад стилшам хушрӯ чӣ тавре ки дар модел мебинен чихе хушрӯ меистатанада нархошон 180 сомон шудагиай ина расветкош як бори дигар такрор мекунем духтаро ин нуқтаи савдои зарин дар бозори корвонай тарафи тиллобозор 7 дарвоза 3 қатор материалша диден ҳарир мақсудай материалаш ҳеч намешава ира бинен охи чихе расветкошам фасон стилшам хушрӯ хулас ҳамаи борошон хушрӯвай ина и бор расветкара диден чихе расветкаи фасонай тамошобинони азиз дар нуқтаи савдои зарин навинка бисёрай инчунин борои акциони бисёрай бисёр чизошона акция кардагиан метавонен омада бо хутон айпеш тамошо кунен бо чизе ки наворода надиден духтаро метавонен ки нависеншона сурат мепартояндтона интихоб кунен даррав доставкатон мекунанд бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад хайр саломат бошед